Ассалом духтарако, созен назен саломатиё хубай. Тарафи пажарка даем духтаро марҳамат байни сеюму чорум дарвозада. Анами магазини Виктория Секрет оз мерем. Ҳамиқа новинкои хушровардагиян, баъд акция эълон кардагиян. Инчунин распродажои фасони 50 сомона доранд. Марҳамат то охири навора тамошо кунед. Ина чорум дарвоза тарафи пажарка. ҳозир ворид мегардем, баъд аз наздик бо ма шумода нишон метам. Ряди магазинҳои шишагӣ 126 магазин духтаро. Магазини Виктория Секрет. Аз ҷа ман авор бисёр доштам. Бисёриё медонанд ин магазина чӣ қабуракҳои хушрӯ дора. Ина боз ҳам новинка овардагиян. Марҳамат, диден ряди магазинҳои шишагӣ омадем. 126 магазин. Мана магазини Виктория Секрет духтаро. Диден ҳамаи чӣ овардагиян, ҳамаш бори нав аксияҳои беҳтарин шуморо интизорай. Сезони анамхе халатҳои сабукаки хушрӯ омадагиай духтаро нигоҳ кунед. Ҳам қафасончаанира бинед барои хона беҳтарин вариант чанд гулуш омадагиай Виктория Секрет да. Нархошон 70 сомон. Мана марҳамат 70 сомонӣ. Баъд ҳастай бо почадорош шушта мепӯшанд. Ино оригиналошонай духтаро, маечниҳои оригинал, брукҳошон кати нигоҳ кунед чӣ хушрӯанд. Нархошон 150 сомон. Бо биёен муқоиса кунен, бинен. Агар ки дар кортон боша харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин. Ряди магазинҳои шишагӣ. Баъд ине кристиянкаҳо ҳастай ку духтаро, паплинакҳои тоза. Ино бори гуанҷӯянд, шушта мепӯшанд, ҳичи намешавад. нигоҳ кунед. ҳамқа хушрӯчаанд ки нархошон 100 сомон. Ина новинка бисёр омадагиай. Ба қиртапочаҳои оригинал омадагиай духтаро. нигоҳ кунед размери ё ҳам калонай, ҳам духтуш фасонай. 80 сомон. Аз ин чанд намуд омадагиай. паплинакҳои роҳат, бовар кунед, паплинаки роҳатай дар ҳақиқат ҳам. омада аз наздик бинен, омада наметонен даставкатон мекунанд. инҷа да боини ваёи 50 сомонаям доранд. Паплинакҳои фасони 50 сомонашам ҳастай. новинкаҳои фасон омадай духтарако Виктория Секрет. нигоҳ кунед чӣ хушрӯчаи халат дора, 4 тачи дора, шолкакҳои аҷоибот. Нархшон иёшам нишон тиҳен ку бо чӣ дора. нархшон 120 сомон шудагиай Виктория Секрет да. нигоҳ кунед сарочка дора, халат дора, брук дора, ба шортик дора. аҷоиб фасонакай. бо ина расветкаҳоша бинед чӣ расветкаҳои фасонай. нархошон 120 сомон. ина арусакҳо даям ҳаста, ина сафедако, ина духтаро сабзш и цветоша бинед. охи чӣ хушрӯча. марҳамат кадомеш дар корайтона дар Виктория Секрет 120 сомонӣ. анамхе моделҳои фасон омадагиай. четвёркаҳои фасон беҳад хушрӯ. бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза байни 3 ва 4 мешава. 126 магазин. беҳтарин моделҳо бо нархи дастрас. духтаро нигоҳ кунед ҳами қадар двойкачаи фасон омадай. тройкачаи фасон омадай Виктория Секрет да. нигоҳ кунед анамхе халати хушрӯи дароз дора. инчунин брук дора. брукшам бинед чӣ хушрӯ духтагиай. турецкиан духтаро баданаи туничка дора. аҷоиб хушрӯ кармиашиё даям мешава. материалш ку тамоман шок. ҳамқа хушрӯай. нархш боша беҳтарин шок 100 сомон бовар мекунед духтаро. 100 сомоне. иҷада бо дигар цветошам ҳастай. ина марҳамат касседа дар корай 100 сомонӣ. духтарако беҳтарин вариант. ин нарх ягон ҷода нестай. марҳамат муроҷиат кунед дар равакак шумода даставка мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни 3 ва 4 дарвоза 126 магазин. магазини Виктория Секрет. ли нарх ягон ҷода нест духтарако. нигоҳ кунед двойкачаҳои фасон омадай. ина бо размерҳои калон. бисёриё мепурсанд пижама. нархш ку беҳад зур. 70 сомон бовар мекунед духтаро. материалшам аҷоибот. нархошон 70 сомонӣ. ин рисункаҳоша бинед чӣ хушрӯй. туничкаша диден, брукша бинед чӣ бо фасонакай. сабукак сезоншон омадагиай. ина дар хона роҳат мекунед. марҳамат духтарако ҳамаи ҳами гулошая 70 сомон. бори новинка дар Виктория Секрет. ина тигрошам омадагиай. ина гулдоракҳошам омадагиай. барои кармашиёям мешава. хулас чанд модел астай. нархошон 70 сомонӣ. бозори Корвон тарафи пажарка байни 3 ва 4 дарвоза 126 магазин. магазини Виктория Секрет. интихоби беҳтарину арзон. ина бинед
беҳтаринай бовар кунед хушрӯи бадай духтаро арзонай бо духтаро нигоҳ кунед бори новинка омадай 50 сомон ина кадомеша мегирен 50 сомонӣ беҳад хушрӯ як тиша ҳуй кунед нишон тиен ҳози кушодагишам нишонтон метим духтаро ина марамат пижамои арзон бовар кунед ишаишда хушрӯ ишаишда хушрӯ ҳамаш бори нав нарх боша 50 сомон и глакоша бо намеген ҳам қаглош хушрӯи астай ки 50 сомон двойка ана ина кушодагиш духтаро нигоҳ кунед ҳам кирта дора ҳам бо бурук дора 50 сомон материалаш сабука ки хушрӯи тобистон пӯшак ина ира бо нигоҳ кунед бурукоша размеро ҳам майда ҳам калон ҳамаш астай бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза марҳамат биёен 126 магазини Виктория Секрет духтаро омада натонед нависен доставкатон мекунанд духтарако аксия омана аксия нигоҳ кунед двойкачаи фасони 150 сомона сифатои зури зуруш 80 сомон штай бовар мекунем ко хушрӯчаян ду рангш аста бори бишкекай духтаро тошка не бишкекай марамат ду ранги фасон дора марамат ина ишам тигровкаи сафедчай иш боша бо сиёшая ира бинен чӣ хушрӯча марамат духтаро материалаш да гап нест хичам аҷоиб удобный фасонай каседа дар корай 80 сомон бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза нигоҳ кунед бори навай пачка омадагай биёен ки тамом нашава 126 магазини Виктория Секрет духтаро интихоби беҳтарин бо нархи дастрас омада наметонед бинависен доставкатон мекунанд шои оригинал омадай духтаро дар Виктория Секрет нигоҳ кунед чӣ хушрӯчаяй беҳад фасон двойкачаяна дига цветошам ҳастай ҳами бо паделкаам дора леки оригинал дар кортон боша ина Виктория Секреда омадагай нархошон аксия кати чанд сум шид 150 сомон бори гуанҷушай диден духтаро диден чанд намудуш ҳастай ина пачка бори нав омадагай успед кунен ҳам хушрӯ мегирад ира пафтор алакай чанд бор шид овардистия хушрӯ мегирад аз ҳисобе ки сифаташ зур ки аст духтуш ки хушрӯ аст тезда тамом меша ина духтаракое ки омадену наёфтен биёен бор омадагиай бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазини Виктория Секрет тарако топи Инстаграм хит продажа омадагиай анамхе такпушои фасон дар Виктория Секрет ҳама ҷода 200 сомонай леки аксия кати чанд сум додистем 150 сомон мана марамат бисёриё анами намудора мекофтам барои ки ҳозир хит продажа шидагай ай сиёшам ҳастай нигоҳ кунед се цвет омадагиай ина каседа дар курай материалаш я намуд хушрӯай я намуд удобнияй ки духтаро ина нарх боша чияй бисшовни ҳа и вай надора динен шоф надора беҳад хушрӯ ина каседа дар курай духтаро бори новинка 150 сомон сифаташда гап нест биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазини Виктория Секрет ина борора дидестен духтаро ҳамаш новинка ҳамаш бори навай омада аз наздик бинен я бор магазиншона пуррама нишонтиён ина биненда либосакҳои эксклюзив бисёр доранд ҳар хела костюмчикҳо пинюаро пижамоҳо ина чизе дар корайтона ҳатман омада аз наздик бо тамошо кунед ҳозир бо бори нав ки омадагиай духтаро нигоҳ кунед ӯ ҳафта ман авор гирифта будам бисёр амён набуд ҳозир бинен чӣ хел новинкаҳои фасон бисёр омадай диден марамат инаи комплектакошам бисёрай ҳар намудаш ина борои арзонам дора распродажаам доран оригиналҳои эксклюзивам доран хулас чизе дар корайтона биёен